ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. хонаҳои арзон, квартира ва заминҳо. заминҳо сар мешаванд нархҳошон ай 18 000 сомонӣ аз территорияи Ваҳдат, Душанбе, Кӯлоб ва тарафҳо ҳастанд, бадон ки дар ахири навора. ва ҳастанд квартираҳои фурӯшӣ бо нархҳои арзон аз территорияи Душанбе, шаҳри Бухтар, Ваҳдат, Ҳисор, Турсунзода ва Рудаки Бадрон. хонаҳои арзон ҳам ҳастанд аз 50, 60, 70 000 сомонӣ. намихел нархҳо ҳам ҳастанд. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кора. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, ин ҳам хел сурат маълумот шуроӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯш дар рекламада мегузорем. дӯстони азиз, навори моро подлиса кунед ва лайкотон нагузоред. марамат рафт. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт дӯстони азиз, ва дар райони Сино гуфтагаст, кӯчаи Ободкорон, хонаи 160 ҷои беҳтарина мегӯяд, ҳамаи самти шаҳр наздика. шаҳри Душанбе, райони Сино, кӯчаи Ободкорон, хонаи 162. ҳамагӣ 6 шотии замин масоҳат дорад ки 5 дар хона кардагӣ тайёрай, якта калидор ошхона, баня, кухнӣ дорад. сета подвал дорад дӯстони азиз, дар тирезаҳои пластикӣ оригинал мегӯяд, туркӣ мегӯяд, оварда часпондага астем. ва верандаи дароз дорад дӯстони азиз, ва дарахтони мевадиҳанда, чойлоби ангур, се намуд мегӯяд дар чойлоби ангур аста, яъне ки ангурои се намуд маззадор, ҳамихел свет ва обсӯз мегӯяд доимӣ ҳаста. канализатсияи шаҳрӣ ҳам дорад мегӯяд, ҳуҷҷатҳои хонаам 100% дӯстони азиз, ҳар як кадоми хонаҳо мегӯяд ремонт кардагӣ, рӯи ҳавлии битон об дурунии хонада ҳаста, оби шаҳрӣ ва ду намуд об ҳаста. гирди хона полони худ маҳкам, хона мегӯяд бениҳоят кушод аста. 5 дар хона мегӯяд тайёр ва якта халидорое ки хеле қариб 20 метра хона опшин барои як чанд оила хеле мувофиқ аста. нархи хона мегӯяд ҳамагӣ бо нархи $65,000. одамоне ки наличӣ мегиранд мегӯяд бо арзонтар муомила карда метиҳем, ё ки агар вариантҳои алишаам бошад метавонед пешниҳод кунед. вариантҳои квартира дорем, хона дорем, ё ки мошин дорем, хай пешниҳод ки худашон кадомиша қабул кунам. фақат гуфтаям ки вариантҳои алишаам ҳамихел мешавад, хай бо худатон пешниҳод кунед. якта кат ҳам дорад дӯстони азиз, хонаҳо ҳар кадомаш ремонт кардагӣ, давроза часпондагӣ аста. марамат дигар маълумот шавед дар рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россияда имо, WhatsApp, Viber пайваст марамат тамос гиред. дуюм квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар марказ барадор Хӯросон 16 гуфтага аст, назди мактаби Терешков. михел навистанд шаҳри Ваҳдат, Хӯросон 16, назди мактаби Терешков. агар ягон ҷош хатогӣ бошад аз соҳибашон пурсида гирем. якхонага квартира аст ки дар дуюм мошина қарор дорад, 30 квадрати метр, бо обсвет таъмин аст, ошхона, баня, кухнӣ, термис дорад. хона ремонт дошта барои зиндаги кардан 100% омода ва тайёр аст. дастроши мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 155,000 сомонӣ. ина квартираи арзон аз шаҳри Ваҳдат. чӣ хеле ки шумо дар комментария ва дар мо занг зада хоҳиш мекардем, дӯстоне ки аз шаҳри Ваҳдат хеле квартира хар бошанд, ина вариантҳои хуб. якхонага дуюм мошина 30 квадрати метр, ҳамаи шароитош зиндагиш таъмин аст. мактаб, мағоза, ҳамихел чизо дар наздикиш. одамоне ки налички мехаранд бо арзонтар карда метиҳад, марамат, хай бо хатчон тамос гирифта пурсем. шумо дар маҳалли квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ё ки замини холӣ, мошин, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошанд, дӯстони азиз, сурат, маълумот, адрес, рақамотон ҳамаашон нависта роҳӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯш дар рекламада мегузорем. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Восе, дар деҳаи Навобод гуфтага аст. соҳибшон дар центр мегӯяд қарор дорад. ноҳияи Восе, деҳаи Навобод. ҳамагӣ бадрон 3 сотиқ замин дорад ки ду дар хона кардагие ки хона средний ремонт, гирдаш маҳкам, як камасам обсвет мегӯяд дорад, яъне ки раҳи калонда мегӯяд, қариба мегӯяд соҳибшон, документоша мегӯяд худум мекунум метиҳом, не ки нархи ахирон мегӯяд нархи хонара. ҳамагӣ нархи хона мегӯяд 48,000 сомонӣ аст, барои дигар арзон намешавад. нархи ахиронша мегӯяд дастрошни сундаркура. ҳуҷҷатоша мегӯяд худум мекунам гуфтага аст соҳибшон, хай намедонам маълумотош навистага аст. кадоми шумо ки харидор бошед, дигар маълумотша мегирен бо нархи 48,000 сомонӣ, нархи ахирон, рақамошро кор мекунад. аз территорияи ноҳияи Восе ки хеле хонаҳои арзон муда якум бор аз ҳамин территорияи Восе шудиста. маърифат харидортон агар харидори аниқ бошад, дигар маълумотошро гирем, лайкора гузорем ва навора подлисаш кунем.
чорум квартираи фурӯшии навбатӣ аст бодрон қарор дорад дар территорияи душанбе аст ки пойтахт тарафҳои шоми бадахшон гуфтага аст соҳибшон шаҳри душанбе рӯпарӯи ресторани шоми бадахшон бадрон кадомтон агар надонед хай маълумоти пураша мегирем сехонага квартира аст ки дар дуюми мошина қарор дорад 63 квадрати метр бо обсӯи таъмин аст ошхона баня кухни термос дорад сехонага квартира дуюм ошхона мегӯяд соҳибшон яъне доми ду ошхона хоб даруни хонаҳо мегӯяд хай ремонти хубай барои зиндагӣ мешавад яъне балконҳои калон дорад ҳоҷатхона ванна ҳамаш якҷоя аст рӯпарӯи ресторани шоми бадахшон хона мегӯяд дастрошни фурӯхта мешавад бо нархи 360 000 сомонӣ бародарон бо арзон мешавад яъне лаби роҳда мегӯяд ҳамаи чизҳои лозимӣ дар наздикиш ҳаст маълумотҳои хонаро хай 100% маълумотҳои пурра роҳӣ кардагӣ нест барои ҳамин кадометон ки мехарен бо хатчон тамос гирифта пурсем дӯстони азизи мо лайкотонро фаромӯш накунед хоҳиш мекунем аз шумо ва имконият дошта бошед силкаи навори мо дар ватсап имотон падлисаш кунед панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст бадуни азиз қарор дорад дар ноҳияи муъминобод гуфтага аст соҳибшон не ки кадом мисол кӯча маҳаллаша нагуфтан узу зиёд аниқада мегиред худатон ҳамагӣ 10 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст якта калидор навес ошхона баня дурушта хона бадаро сохтмонаш нопур аст ки коробка аст худатон мекунен дастрош мегӯяд мефурӯшад бо нархи 100 000 сомонӣ одамоне ки наличие мегиранд бадарон бо арзон хона проекти ду ошхона аст яъне ки ду ошхона кардагиан камтар корош мондагӣ аст ина мехел чихеле ки дар навор дидест нархи хона бадарон 100 000 сомонӣ дар ноҳияи муъминобод ина рақамо ба вилоншон настигааст аз ҳамин рақамо бештар маълумотша занг зада гирен шумо фаромӯш накунед бадуни азиз агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ квартира мошин чизе ки надошта бошед сурат маълумот адресамаша нависта роҳӣ кунед мо намехи фурӯшта эълонда мегузорем шашум квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон қарор дорад дар шаҳри душанбе аз пойтахт бадуни азиз поёни корвон назди мактаби нав гуфтага аст соҳибшон духонага квартира аст бадрон дар якум ошина қарор дорад 40 квадрати метр обсвед аст ошхона баня кухни термос дорад поёни корвон мегӯяд назди мактаби нав садиқ магазини дастрас мегӯяд ҳаст ва ремонтҳои замонавӣ кардаги даруни квартира райони фирдавсӣ поёни корвон пеши мактаби нав гуфтага аст соҳибшон нархи квартира мегӯяд арзон бо нархи 170 000 сомонӣ бадарон бо муомилаи савдо дорад ина рақамошо насик аст марама дигар маълумотҳои пурраша гирем дӯстони азиз чӣ хонае ки мехарен квартира замина чизе ки мехарен дар комментари нависед ки аз кадом территория ба шумо даркор аст агар мо ёфтем пешкаштон мекунем инҷода фақат агар аст барое ки мо мекобем ва модар роҳӣ мекунам мо ҷудо карда ҳам гуфтагии шуморо пешкаш мекунем фақат шумо лайкотонро фаромӯш накунед силкаи навора дар ватсап имо чиз доред падиса кунед ҳамат барои дастгиритон ҳафтум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст бадрон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар кӯчаи исмоили сомонӣ гуфтага аст бадрон не ки фақат суратҳои дарунш аст суратҳои берунш нест не ки хонаи заминия ҳамагӣ 1 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёра бадрон кухни баня ҳамаш дуруни хонада ҳаст ҳавлиш майдак аст мега 1 сотиқ замин 4 дар хона кардагӣ тайёр ремонтҳои замонавӣ калидори дароз обсӯи дурнушта ва дуруни шаҳр бадуни азиз ҳамин хел маълумото наистам нархи хона мега 250 000 сомонӣ аст бо арзон ам мекунем мега омада бинед маъқултон шед савдо карда метиҳам шаҳри душанбе бадуни азиз кӯча исмоили сомонӣ гуфтага яъне ки район 1 сотиқ замин 4 дар хона кардагӣ тайёр бо нархи 250 000 сомонӣ марҳамат хай маълумотошон наздик аст ва рақамои телефоншонам дигар маълумоти пурраша аз рақамои поёмода занг зада пурсем ҳаштум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст бадрон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ яъне ки территорияи душанбе ва рӯдакӣ дар деҳаи шоҳ мансур гуфтага аст тарафҳои охток гуфтага аст соҳибшона хел нависия тарафҳои охток ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 дар хона кардага бадар хона коробка гирдаш маҳкам аст обсветам дорад 2 дар хона аст подвал гирдаш маҳкам хоб обсветам аст сохтмонш мега ҷои хубай не ки сохтмонш нопурра ҳамин айсадбарг мега то ҳамин хонара мега ҳамагӣ мегад 3-4 километр роҳ аст бадрон ҷои хуб да мега хай дуруни душанбе дохил мешавад
маълумотҳои пурра ва аниқтааш аз рақамошо мегирем. нархи хона мега 150 000 сомонӣ аст, бо арзонтар мешавад. ина рақамошо настик аст, дигар маълумотҳои пурра аз ҳамин рақамо. дӯстони азиз, лайкотонро фаромӯш накунед ва навор дар WhatsApp имотон подписа кунед. раҳмат барои дастгириётон. квартираи фурӯшии навбатӣ аст Бадрон ҳаста аз территорияи шаҳри Бохта раста ки Бадрон дар назди бозори Фаровон. шаҳри Бохта пеши бозори Фаровон. сехонага квартира аст ки дар сеюм мошина қарор дорад. 78 квадрати метр бо обсои таъмин аст. ошхона, баня, кухни, термос дорад. даруни хонаҳо ремонтҳои замонавӣ кардаги Бадрон бо сифатҳои баланд. пеши бозор, мактаб, мағоза, масҷид, балниса ҳамаш дар наздикиш аст. чизе ки мехоҳем дар наздикии квартира аст. ҷои бениҳоят мега хуб аст. обши мегад мефурӯшад бо нархи 385 000 сомонӣ. Бадрон бо арзонтар мешавад. омада бинед мега соҳибшон. сехонага сеюм ошина 78 квадрати метр ки дароншон яъне хела калон аст. ошхона, баня, кухняш аделни ремонтҳои замонавӣ. хона тайёра мега медори зиндагӣ мекунӣ. кадом мекунӣ дастрош нагар мега налиши мехара бо арзонтар мекунем. хайна рақамошо настик аст. маълумотҳои пурра ва аниқтааш аз ҳамин рақамо гирен. шумо дам агарам хари хонаҳо бошад квартира замин маърамат роӣ кунед. мо фурӯшта рақамода мегузорем. даҳум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст Бадрон. инашам аст аз территорияи шаҳри Бохта аст ки Бадрон яъне ноҳияи вахш ҷамъияти ваҳдат гуфтага аст соҳибшон. шаҳри Бохта ноҳияи вахш ҷамъияти ваҳдат. маълумотҳои пурра аниқтараш аз соҳибашон. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад Бадрон. 14 хона кардагӣ тайёр, яъне ки тайёри нопурра Бадрон. ӯзи зиёд камтар меша хато кардем. хона коробка аст. кухни, баня дурнушта калидор дорад. кришаи хона пӯшондагӣ. фақат монтаж дару треза шкатур ҳамин хел коро мондагӣ аст. гирдаш не ки бо семинблокати маҳкам аст. баъзе суратҳои навуш аст, баъзе суратҳои ай сар карданаш, яъне ки криша часпонданда ҳамун чуход суратҳои пешқафо аст. нархи хона мега 140 000 сомонӣ аст. бо арзонтар мекунем мега омада аз пеш бинен маъқултон шуд муомила мекунем. гирди ванашда одамо зиндагӣ доранд. бо арзон мешавад. обсечам аст 140 000 сомонӣ. Бадрон маърамат дигар маълумоти пурраш аз рақамошон гирем. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар райони Гулбоғ гуфтага аст соҳибшон. канечкаи тангенои якум гуфтага аст соҳибшон. деҳаи Гулбоғ канечкаи маршрутка яъне ки тангенои як лаббои навун мегад транспорт аст ва мисол мошин мегад то ҳамин замина мегад проблема нест. мактаб, мағоза ҳамаш мегад дар наздикиш соҳибшон мехед нависта. 5 сотиқ замина Бадрон ки инҷада уже қому хокш овардагӣ аст. метавонед ки уже стройкатона сар кунен. дастрош мегад мефурӯшад бо нархи 18 000 сомонӣ. боз муомила дорад. то роҳи калона мегад, яъне то ҳамун чира мегад ҳамраги 10 минут роҳ мегад ай ҳамин замин. яъне деҳаи Гулбоғ гуфтага аст соҳибшон. канечкаи тангенои якум 18 000 сомонӣ Бадрон муомила дорад. хай бо як бор дигар аз рақамҳои поёмда мегафон аст. маълумотҳои 100% пурраша гирен. дӯстони азиз, хона мехаред, замин мехаред, квартира мехаред, чизе ки мехаред дар комментари нависед. мо агар ки ёфтем албатта гуфтагӯи шуморо ҷудо карда пешкаштон мекунем. лайкора гузорем фаромӯш накунед ва дар WhatsApp ҳамаша подписаш кунед навори мора. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар кӯчаи Каротингиский 3 гуфтага аст соҳибшон. ҳам замин Бадрон, ҳам хона ки хонаи сохтмонош нопурра. шаҳри Душанбе кӯчаи Каротингиский 3 гуфтага аст соҳибшон. ҳамагӣ 2 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона уже Бадрон дохтага аст ки хона сохтмонош нопурра бо ғӯшти пухта, яъне ки ва симент ва ғӯшти пухта катиб мегад соҳибшон. то роҳ миҷара мегад то наздики ҳамин мисол хонара мегад роҳ асфалт мегад соҳибшон. обсоилчам аст. гирдашта одамо зиндагӣ дорад ва назди мечуда мегад боғам ҳаст. ҷои хуба мега ҳуҷҷатош мега 100%. дӯстони азиз, нархаш бо маслиҳат мега мекунем. нархаш 110 000 сомонӣ бо маслиҳат арзон карда мешавад. яъне шаҳри Душанбе ноҳияи Шомасур кӯчаи Каротингиский 3 110 000 сомонӣ Бадрон. уже хона нимколасох, деволош, қадди фундаментош ҳамаш тайёр аст. хай кадоми шумо агар мехаред чи вариантҳо ки доред вариантҳои худтона пешниҳод кунед. рақамошро мегафон аст. бо кадоме ки мехарам мега арзон карда метавонед мега дастрош на сум дар кора мега соҳибшон бо ғишти пухтаи сифати оригинал катиб мега омода шудааст. хай бисёр ба такрор намекунем. маърамат занг занед дӯстони азиз.
шумо дам агарам хали хонаҳои фурӯшӣ квартира замин мошин бошад роҳи кунед якам одам мегзорем. ин буд 12 хонаи фурӯши мо. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо дар паноҳи худо.